красива чахчах дорӣ ту. Охи ҳар довқати духтаро мебинмад мебахшам, некити я бабни ки ҳаром будай басай. Ту чӣ гуфтӣ? Давай гуфтӣ? Давай гуфтӣ мара? Майли дар тухмат бимезим дига сагнаса. Чукади чӣ гап шуд озӣ? Султон буд. Вечно қати духтаро мегарда, мега хоҳархонон будан ваё. Бо ман вая фақат мебахшам гузле ки ҳарома. Ман намедонистам вай бабни. Қати касе бо мегашта? Ҳо. Бача, ака ози ҷудо шиден? Ҳо, кидатш кардам. Дига наметонам охи қати бабни. номардӣ кад неки натури. И кора бояд намекад вай. Баъди и кораш бояд медали пашмиш бутиян. Ман намедонистам охи. Зиқ наша, ман қатитам ҷон. Чӯкадеси ту? Ҳичи? Афтат ранги гӯҳи ҷиқидагӣ тинҷия дастма фучфучак дорӣ. Охай ман тура дилбардорӣ доштам. Нее? Бо чо кадани будӣ? Я бора фика тағрӣ накардӣ хай? Маймун? Извращениси ҳаром? Дар кор нестай хай дилбардорӣ ту. It's the one and only Digo Double G.